با عرض سلام و درودی به پایان به شما بینندگان گرامی و علاقه‌مندان و دوستداران ورزش. عین حال ما هیئت ایجادی در تالار ورزشی 55 جیم کامبات قرار داریم و تصمیم گرفتیم تا شماره نوبتی برنامه متین رو با دستپروران تالار ورزشی مذکور منظورتان نماییم. یادآور می‌شویم که شرط‌های برنامه امروزه متین بیشتر از روی ورزش وزنین، بودی بیلدینگ و پاور لیفتینگ گذرانیده می‌شود. مصلحت می‌دهیم ما رو مدت همراهی کنید چون که در پیش ما رو بازی‌های جالب و شوق‌آور منتظر است. تماشابینان عزیز، قبل از آغاز شرط‌های برنامه شما رو با اشتراکچیان و هیئت حکمان شناس می‌کنیم. اشتراکچی تحت رقم 1 محمد محمدیف. من طول یک سال می شود که در 55 جیم کامبات مشق میکنم. نام استادی من ترسون بختیار. برنامه متین آمدم، میخوام که سرجاور جای اول شوم. اشتراکچی تحت شماره 2 امرالله امردین. طول 3 سال می شود که با تیم ترسون بختیار مشق تمرین می نمایم. من سال 2021 به شهر نمنگان به دولت ازبکستان سفر نموده و در آنجا جای سزاوار اول گشته. بعد در سالهای 2022-23 به شهر ابودابی جای دوم را اشغال نمودم و من سزاوار 30 مدال افتخاری هستم که از آنها 25 تاش جای اول و 3 تا دیگر جای دوم و 5 تا دیگر جای سوم می باشد. اشتراکی سوم برنامه عبدالنعیم رحیمов. دو نیم سال می شود که در محاربه های آمیخته مشق کرده استودم. استادی من ترسونوف بختیار می باشد. در این مدت من صاحب 25 مدال شدم که 15 تا از آنها جای اول می باشند و 10 تا دیگرش دوم سوم می باشند. برنامه متین به من خیلی پسند می باشد و من امروز مقصد دارم که خودم را در همین برنامه بسنجم. اشتراکی تحت شماره 4 محمد احمدов. دو سال میشه در محاربه‌های آمیخته مشق میکنم. در طول 2 سال 2022 در من چمپیون آسیا شدم. اشتراکچی پنجم برنامه فرهاد دولتعلی. طول 2.5 سال می شود که در محاربه های آمیخته مشق تمرین می‌نمایم تحت راهبری ترسون بختیار. من در این 2.5 سال سزاوار 25 مدال شدم که 18 تا آنها جای یکم می باشد و دیگرهایشان جای دوم سوم. این روز به برنامه متین آمدم که مقصد دارم که سزاوار جای نمایان شوم. و نهایت اشتراکچی آخرین محمد نظریف. من طول 5 ماه شده مشق میکنم و یگان مدال ندارم. حالا نوآموزم و یگان مدال ندارم. من مقصد دارم که در برنامه متین جای اول را اشغال کنم. دوستان عزیز، اینک بگذاریم با معرفی هیئت حکمان. استاد ورزشی شایسته جمهوری تاجیکستان، داور درجه بین المللی شهرت بردیف. داور برنامه امروزه پرویز لطیپов. دوستان عزیز، شرط اولی برنامه یکی از مشق‌های جسمانی می باشد و به هر یک اشتراکی 30 ثانیه‌ای وقت داده می شود. برای اجرای این شرط محمد محمدیف رو دعوت میکنیم. اینک دوستان عزیز، با شک داور شرط اولی برنامه متین آغاز گردید. اکنون یادداشت می‌شویم که به هر یک اشتراکی 30 ثانیه وقت داده می شود. محمد محمدیف رو ضرور است که باید صورت خویش رو بلندتر نماید چون که ثانیه ها سپری شده ایستادند و اکنون متوجه میشویم و میبینیم که در مدت 30 ثانیه این ورزشگران چند مرتبه این عمل رو اجرا میکنند. ثانیه ها سپری شده ایستادند و میبینیم که محمد محمدیف خیلی خوب عمل مذکور اجرا دارد.
دوستان عزیز محمد محمدیف در مدت 30 ثانیه عمل مذکور رو 23 مرتبه اجرا نمود. توجه میکنیم با مهارت امرالدین. یک اینک دوستان عزیز اکنون میبینیم که امرالدین به شرط برنامه پرداخت و متوجه میشویم که آیا میتواند که امرالله در مدت 30 ثانیه این عمل رو زیادتر از رقیب خود اجرا نماید. شماره عدد ها از 20 هم گذشت. دوستان عزیز امرالدین عمل مذکور در مدت 30 ثانیه 30 مرتبه اجرا نمود. توجه میکنیم با مهارت عبدالنعیم رحیمов. و این اکنون اشتراکچی تحت شماره 3 عمل مذکور را اجرا کرده ایستاده است و ببینید که خیلی ماهرانه اجرا میکند بدون یگان خطاگی، بدون یگان شتابکاری. در حقیقت اشتراکچی تحت شماره 3 خیلی خوب از اوده اجرای این شرط برآمده ایستاده است و تا حال از جانب داوران آگاهی نگرفته است. معلوم است که با این عمل همه روزه مشق و تمرین میکند. اجرای عمل عبدالنعیم رحیمов در مدت 30 ثانیه 23 مرتبه را تشکیل نمود. نوبت اشتراکچی تحت شماره 4 فرا رسید. 1 2 3 4 5 6 و اشتراکچی شماره 4 محمد احمدов است. عمل مذکور اجرا کرده ایستاده است. سرعتش نه چندان بلند است ولی خیلی خوب اجرا کرده ایستاده است. عمل مذکور به هر حال او ضرور است که سرعت خویش را کمی بلندتر نماید. 0 ثانیه ها کم ماندند. محمد احمدов عمل مذکور را در مدت 30 ثانیه 24 مرتبه اجرا نمود. توجه میکنیم با مهارت فرهادی دولتعلی. اینک فرهاد دولتعلی عمل مذکور را اجرا کرده ایستاده است. اشتراکچی تحت شماره 5 است. دوستان عزیز فرهاد دولتعلی هم خیلی خوب از اوده اجرای این شرط برآمده ایستاده است و هر یک عمل او را هیئت یکمان به نظر میگیرند، به اینوبت میگیرند تا اینکه اشتراکچیان به خطاگی راه ندهند. فرهاد دولتعلی عمل مذکور را 24 مرتبه اجرا نمود. نوبت محمد نظریف فرا رسید. اینک اشتراکچی نهایی برنامه محمد نظریف است بینندگان گرامی و میبینیم که نظر بر رقیبان خود کمی جسمه خردتر است و با این نگاه نکرده امروز کوشش کرده ایستاده است که در برنامه هنر و استعداد خود را باز هم خوبتر و بهتر نشان میدهد و اکنون میبینیم که سرعت محمد نه چندان بلند است. رو ضرور است که باید سرعت خویش را بلندتر نماید چون که ثانیه ها کم ماندند. تنها 30 ثانیه با آنها مقرر کرده شده است. تماشابینان عزیز محمد نظریف عمل مذکور را 21 مرتبه اجرا نمود و بالاخره در این شرط امرالدین غالبیت صاف را به دست آورد. در شرط اول برنامه امرالدین قابلیت خوبی ورزشی نشان داده صاحب 10 خال شد. محمد احمدов با 9 امتیاز در زینه دوم قرار گرفت. فرهاد دولتعلی نیز 9 خال را در اختیار دارد. محمد محمدیف صاحب 8 امتیاز بوده در خط چهارم جدول موقع گرفت. عبدالنعیم رحیمov نیز دارای 8 خال است. محمد نظریف با 7 امتیاز در زینه ششم جدول قرار دارد. دوستان عزیز برنامه متین از تالار ورزشی 55 جیم کامبات ادامه دارد. اینک رسیدیم به شرط دومی برنامه. شرط نوبتی برآمدن با ارغمچین میباشد. درازی ارغمچین 5 متر تشکیل میدهد. اشتراکچیان را ضرور است که هرچی زودتر، خوبتر و بهتر این شرط را اجرا نمایند. برای اجرای این شرط محمد محمدیف را دعوت میکنیم. اینک دوستان عزیز با اشتراک داور محمد محمدیف به شرط برنامه پرداخت و اکنون میبینیم که در مدت چند ثانیه با این بلندی میبراید.
کمی دیگر مونده است. زودتر باشید. احسن میگوییم. آفرین. بینندگان گرامی، محمد محمدیف عمل مذکور را در مدت 10 و 59 ثانیه اجرا نمود. توجه میکنیم با مهارت امرالله امردین. اینک امرالله امردین به شرط برنامه پرداخت اشتراکی تحت شماره 2 و ببینید که خیلی ماهرانه این عمل را اجرا کرده شده است. احسن آفرین میگوییم. دوستان عزیز، امرالله امردین عمل مذکور را در مدت 11 و 19 ثانیه اجرا نمود. توجه بکنید با استعداد اشتراکی سوم برنامه. اینک عبدالنعیم رحیموف رو میبینید. دوستان عزیز، اشتراکی تحت شماره 3 چگونه این عمل رو اجرا میکنند و میبینیم که صورتش نه چندان بلند است ولی به این نگاه نکرده باز کوشش کرده شده است که به نقطه اساسی برسد. احسن میگوییم. تماشابینان عزیز، عبدالنعیم رحیموف عمل مذکور را در مدت 12 ثانیه اجرا نمود. توجه میکنیم با استعداد محمد احمدوف. اینک اشتراکی تحت شماره 4 محمد احمدوف رو میبینیم و با مشکلی های زیاد این شرط رو اجرا کرده شده است و با این مشکلی ها نگاه نکرده باز کوشش کرده شده است تا آخر این عمل رو اجرا نماید. محمد احمدوف عمل مذکور را در مدت 19 و 34 ثانیه اجرا نمود. نوبت فرهاد دولتعلی فرا رسید. اینک فرهاد دولتعلی رو ببینید دوستان عزیز، بسیار ماهرانه، بسیار چست و چالاک است. احسن میگوییم. خیلی خوب شرط رو اجرا کرده است. بینندگان گرامی، فرهاد دولتعلی عمل مذکور را در مدت 11 و 13 ثانیه اجرا نمود. نوبت محمد نظریف فرا رسید. اینک اشتراکی تحت شماره 6 محمد نظریف رو میبینیم. عمل مذکور را اجرا کرده است ولی پرراه خطا است عملهای او. باید این عمل رو تنها با حرکت های دست اجرا نماید بدون حرکت پای ها. دوستان عزیز، محمد نظریف عمل مذکور را در مدت 17 ثانیه اجرا نمود و بالاخره در این شرط محمد محمدیف دست بالا گردید. در شرط دویمی برنامه امرالله امردین شماره خالهایش را به 18 عدد رسانید. محمد محمدیف و فرهاد دولتعلی نیز 18 امتیازی در اختیار دارند. عین حال هر دو ورزشگر مقام‌های دوم و سوم را اشغال می‌نمایند. عبدالنعیم رحیموف با 15 خال در خط سوم جدول موقع می‌گیرد. محمد احمدوف صاحب 14 خال و محمد نظریف دارای 13 امتیاز میباشد. تماشابینان عزیز، رسیدیم به شرط سوم برنامه. شرط نوبتی یکی از مشق‌های جسمانی میباشد. برای اجرای این شرط محمد محمدیف رو دعوت میکنیم. اینک دوستان عزیز، با اشتراک دو شرط نوبتی آغاز گردید و اکنون میبینیم که در مدت 30 ثانیه این عمل رو چند مرتبه اجرا میکند. تماشابینان عزیز، یادداشت میشویم که برنامه متین رو از تالار ورزشی 55 جیم کامبات منظور شما گردانیدیم و البته در تالار ورزشی مذکور تمام شرایط‌های مساعد فراهم آورده شده است. دلخواه نفر میتواند که به این مکان آمده به مشق و تمرین مشغول شود. تماشابینان عزیز، محمد محمدیف عمل مذکور را در مدت 30 ثانیه 23 مرتبه اجرا نمود. نوبت امرالله امردین فرا رسید. و اکنون میبینیم که امرالله امردین به شرط برنامه پرداخت. متوجه میشویم که محسوب چند مرتبه این عمل رو اجرا میکند. بار دیگر یادداشت میشویم که دوستان عزیز، در تالار ورزشی 55 جیم کامبات تمام شرایط مساعد فراهم آورده شده است. دلخواه نفر
алоқамандону дӯстдорони варзиш метавонанд ки ба ин макон омада бадани хешро обу тоб бидиҳанд. дар толори варзиши мазкур таҷҳизотҳои наву замонавӣ муҷаҳҳаз гардонида шудааст. тамошобинон азиз, Амруллои Амриддин амали мазкурро дар муддати 30 сония 26 маротиба иҷро намуд. навбати Абдунаим Раҳимов фаро расид. инак иштирокчии навбатиро мебинем. Абдунаим Раҳимов амали мазкурро иҷро мекунад. ёдор аст мешавем ки ин варзишгароне ки дар барномаи матин иштирок карда истоданд, борҳо дар муҳорибаҳои омехта дар федератсияи таҷмаф ҳунарнамоӣ карданд, қувватсанҷӣ карданд. Абдунаим Раҳимов амали мазкурро дар муддати 30 сония 27 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Муҳаммад Аҳмадов. инак Муҳаммад Аҳмадов ба шарти барнома пардохт. ва мебинем ки чанд маротиба ин амали мазкурро иҷро мекунад. буро зарур аст ки боз ҳам суръати хешро баландтар намояд. албатта ҳар як варзишгар бояд зираку ҳушёр бошанд. ҳарчи зудтар, зиёдтар, хубтар ва беҳтар ин амали мазкурро иҷро намоянд ва то ин ки тавонанд имтиёзи лозимаро, имтиёзе ки барои ғолиб омадан ба онҳо кӯмак мерасонад, ба даст биёранд. Муҳаммад Аҳмадов амали мазкурро 26 маротиба иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Фарҳоди Давлаталӣ. инак Фарҳоди Давлаталӣ аст яке аз варзишгароне ки бениҳоят хуб баромад мекунад, бениҳоят қувватсанҷӣ миёни рақибони пурқуввати худ ҳунарашро нишон медиҳад. ин Фарҳоди Давлаталӣ аст, ҳасан мегӯем. дигар варзишгарон ҳам дар ин ҷо хеле хуб баромад карда истоданд. онҳо, қувваҳои онҳо яке аз дигаре фарқкунанда аст, яке аз дигаре хубтару беҳтар ҳунарнамоӣ мекунанд. Фарҳоди Давлаталӣ амали мазкурро тавонист ки дар муддати 30 сония 28 маротиба иҷро намояд. навбати Муҳаммад Назриев фаро расид. тамошобинон азиз, албатта иҷрои ин амал барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои миён, барои мустаҳкам гардонидани мушакҳои бадан бисёр таъсири мусбат мерасонад ва ба ҳамаи шумо тавсия медиҳем ки ин амалро метавонед мустақилона дар хона, дар толори варзишӣ иҷро намоед. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Муҳаммад Назриев амали мазкурро дар муддати 30 сония 26 маротиба иҷро намуд ва билохира дар ин шарт Фарҳоди Давлаталӣ ғолиб омад. пас аз анҷом ёфтани шарти сеюм дар ҷадвал тағйирот ба амал омад. акнун Фарҳоди Давлаталӣ садрнишин шуд. Амруллои Амриддин ба хати дуюми ҷадвал фаромад. Муҳаммад Муҳаммадиев бо як хол камтар дар зинаи сеюм ҷойгир шуд. Муҳаммад Аҳмадов бо 24 хол дар мақоми чорум, Абдунаим ва Муҳаммад Назриев мутаносибан зинаҳои баъдиро касб карданд. бинандагони гиромӣ, барномаи матин аз толори варзиши 55 ҷим комбат идома дорад. инак расидем ба шарти чоруми барнома. шарти навбатӣ доштани таҷҳизоти варзишӣ мебошад. анами таҷҳизоти варзиширо ки шумо мебинед 6 килограмм вазн дорад. иштирокчиёнро зарур аст ки мувофиқи қувваву нерӯи худ ин таҷҳизотро нигоҳ дошта истанд. барои иҷрои ин шарт Муҳаммад Муҳаммадиевро даъват мекунем. ва инак дӯстони азиз, шарти навбати оғоз гардид. акнун мебинем ки Муҳаммад Муҳаммадиев муддати чанд сония ё ки муддати чанд дақиқа ин таҷҳизотро нигоҳ дошта меистад ва албатта гуфтам ба маврид аст ки дар ҳолате ки Муҳаммад Муҳаммадиев ҳамарӯза бо ин таҷҳизот сару кор дошта бошад, бо ин таҷҳизот машқу тамрин намояд, фикр мекунам ки имрӯз дар ин шарт, имрӯз дар ин барномаи матин ба мушкилиҳо, ба душвориҳо рӯбарӯ нахоҳад шуд. албатта қувват ба тавоноӣ аст. ҳар нафаре метавонад ки
мувофиқи қувваи нерӯи худ ин таҷҳизотро нигоҳ дошта истад. иҷрои ин амал дӯстони азиз мушакҳои дастонро бисёр пурқувват месозад, бисёр мустаҳкам мегардонад. ба шумо низ тавсия медиҳем ки ин амалро метавонед мустақилона иҷро намоед. сонияҳо сипарӣ шуда истоданд. муҳаммадро зарур аст ки бояд қомати худро рост нигоҳ дорад, ана ҳамин гуна бояд бошад. ва дар иҷрои ин амал ёдрас мешавем ки ҳар як нафар бояд зуд нафаси озод бикашанд, зеро ин яке аз воситаҳое мебошад ки кори ҳар як варзишгарро боз ҳам осонтар менамояд. аҳсан мегӯем ба муҳаммад муҳаммадиев ва чун мо аллакай дар чеҳраи ӯ хастагиро эҳсос мекунем, аллакай дастонаш ба ларзиш омаданд. ин нишонаҳои хаста гардидани варзишгар аст ва ба ин нигоҳ накарда боз кӯшиш карда истодааст ки шартро то охир иҷро намояд ва ӯро зарур аст ки бояд қомати худро рост нигоҳ дорад. ана ҳамин тавр, чунки ин яке аз қоидаҳои шарт аст ва боварӣ дорам ки ин хатогиҳо аз мадди назари довар ва ҳайате камон дур намемонад. онҳо ишора мекунанд ки бояд қоидаи шартро муҳаммад дуруст иҷро намояд. тамошобинони азиз, иҷрои амали муҳаммад муҳаммадиев 1 дақиқаву 58 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба истеъдоди Амруллои Амриддин. инак бо уштаки довар Амруллои Амриддин ба шарти барома пардохт. тамошобинони азиз, бори дигар хотиррасон мекунем ки баромаи матин аз толори варзиши 55 ҷим комбат идома ёфта истодааст. албатта дар толори варзиши мазкур тамоми шароитҳои мусоид фароҳам оварда шудааст. тамоми намудҳои варзиш ҳатто дар ин ҷо фаъолият мекунанд. мураббиёни соҳибтаҷриба ҳастанд ки тамоми варзишгаронро онҳо ба ин ё он мусобиқаҳо омода месозанд ва ба ҳамаи шумо низ маслиҳат медиҳем толори варзиши 55 ҷим комбатро дӯстони азиз метавонед ба ин толор омада бадани хешро обу тоб диҳед, ба варзиш машғул шавед, дар ин ё он намуди варзиши дӯстдоштаи худ пайваста машқу тамрин намоед. зеро беҳуда нест ки пешравии давлат аз солимии ҷомеааш вобастагии зиёд дорад. ҷомеа ки солим бошад, давлат метавонад ки рушду нумӯ намояд. акнун мебинем ки Амруллои Амриддин шартро иҷро карда истодааст. Амруллои Амриддин дар федератсияи таҷмаф як маротиба дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ва як маротиба дигар дар Аморати Муттаҳидаи Араб дар чемпионати ҷаҳон иштирок кардааст ки сазовори ҷойҳои намоён гардидааст. аҳсану офарин мегӯем ба ин варзишгар ва имрӯз бошад қуввау нерӯи худро дар шартҳои баромаи матин санҷида истодааст. ӯро зарур аст ки бояд қомати худро рост намояд, зеро қоидаи шартро бояд дуруст иҷро намояд. мебинем ки ба хатогӣ роҳ дода истодааст. тамошобинони азиз, Амруллои Амриддин тавонист ки муддати 1 дақиқаву 39 сония таҷҳизоти варзиширо нигоҳ дорад. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Абдунаим Раҳимов. иштирокчии таҳти шумораи 3 Абдунаим Раҳимов ба шарти барнома пардохт ва акнун мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна ин амалро иҷро мекунад, то кадом андоза аз удаи иҷрои ин шарт мебарояд. дӯстони азиз, гуфтам ба маврид аст ки толори варзиши 55 ҷим комбат базаи омодасозии варзишгарони федератсияи таҷмаф ба ҳисоб меравад ки маҳз варзишгарон дар ана ҳамин толори варзиши машқу тамрин менамоянд, омодагӣ мебинанд, машқҳои таълимию тамринӣ, ҷамъомади таълимию тамринро қабл аз мусобиқаҳо сафарбар шудан ба мусобиқаҳои ҷаҳонию осиёӣ ва байналмилалӣ, онҳо маҳз дар ана ҳамин толори варзиши машқу тамрин мебинанд. ва албатта дар ҳақиқат яке аз толорҳое мебошад дар қаламрави кишвари азизамон ки толорҳои беҳтарин аст ва мегӯянд шунидан кай бувад монанди дидан. худи шумо ки ба ин ҷо омадед ва мебинед ки чӣ гуна шароитҳо дар ин ҷо шуморо интизор аст. Абдунаим Раҳимов амали мазкурро муддати 1 дақиқаву 5 сония иҷро намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Муҳаммад Аҳмадов. муҳаммад Аҳмадов амали мазкурро иҷро карда истодааст дӯстони азиз ва акнун мебинем ки то кадом андоза аз уҳдаи иҷрои ин шарт мебарояд.
бори дигар ёдрас мешавем ки таҷҳизоти варзиширо ки шумо дар дасти муҳаммад аҳмадов мебинед 6 килограмм вазн дорад ки доштани ин таҷҳизоти варзишӣ муддати тӯлонӣ кори саҳлу осон нест. дар иҷрои ин амал аз ҳар як варзишгар хислат ва албатта сабру таҳаммулпазириро талаб менамояд. дар иҷрои ин амал варзишгаронро зарур аст ки бояд озод бошанд, худро озод ҳис намоянд, озодона нафас бикашанд ва ин метавонад кори онҳоро боз ҳам хубтару беҳтар ва осонтар намояд. аллакай мебинем ки дастони муҳаммад ба ларзиш омаданд, хастагии худро эҳсос карда истодааст. ӯро зарур аст ки бояд қомати худро рост намояд. бинандагони гиромӣ, муҳаммад аҳмадов тавонист ки таҷҳизоти варзиширо муддати 1 дақиқаву 14 сония нигоҳ дорад. таваҷҷӯҳ менамоем ба Фарҳоди Давлаталӣ. инак Фарҳоди Давлаталӣ шартро иҷро намуд. дӯстони азиз, бибинем ки то кадом андоза аз ӯҳдаи иҷрои ин шарт Фарҳоди Давлаталӣ мебарояд. тамошобинони азиз, варзиш яке аз беҳтарин воситаҳои муаррифгари давлату миллат аст ки маҳз ба воситаи варзиш ҳар як варзишгар метавонад ки дар мусобиқаҳои байналмилалию ҷаҳонӣ давлату миллати азизи хешро бо партафишон намудани парчами миллӣ муаррифӣ созад. албатта мо аз ин варзишгарони наврас умеди зиёд дорем, боварӣ дорем ки онҳо дар оянда парчамбардори миллати азизи хеш мешаванд, давлату миллати азизи хешро дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта муаррифӣ месозанд. ва дар ин ҷо ҳаят якамон ишора мекунад ки Фарҳоди Давлаталӣ бояд қоидаи шартро дуруст иҷро намояд ва акнун дигар имкон нест. иҷрои амали Фарҳоди Давлаталӣ 1 дақиқаву 15 сонияро ташкил намуд. таваҷҷӯҳ мекунем ба маҳорати Муҳаммад Назриев. муҳаммад Назриевро мебинем, яке аз иштирокчиёне ки назар ба рақибони худ ҷисман хурдтар аст ва ба хурдии худ нигоҳ накарда имрӯз рақобат карда истодааст. албатта варзиш ин танҳо аз ҳар як шахс ҷасорату далериро талаб мекунад. танҳо аз ҳар як шахс сабру таҳаммулпазирӣ талаб мекунад ва фикр мекунам ки барои Муҳаммад Назриев танҳо ана ҳамин чизҳо кифоягӣ мекунанд барои идома додани рақобат. муҳаммадро зарур аст ки бояд қомати худро рост нигоҳ дорад. ҳоло ҳам ана ҳамин гуна. сонияҳо сипарӣ шуда истодаанд. Муҳаммад Назриев бошад шартро идома дода истодааст. аллакай дӯстони азиз, дастони Муҳаммад Назриев ба ларзиш омаданд. аллакай он қувваву нерӯе ки дошт сарф гардид. Муҳаммад Назриев тавонист ки таҷҳизоти варзиширо муддати 1 дақиқаву 10 сония нигоҳ дорад. билохира дар ин шарт Муҳаммад Муҳаммадиев ғолиб омад. дар шарти чоруми барнома ҳам Фарҳоди Давлаталӣ бартариро нигоҳ дошт. Амруллои Амриддин бо 35 хол дар ҷои дуюм мавқеъ гирифт. Муҳаммад Муҳаммадиев низ 35 имтиёзро дар ихтиёр дорад, вале дар хатти чоруми ҷадвал қарор мегирад. Муҳаммад Аҳмадов дорои 31 имтиёз аст. Муҳаммад Назриев соҳиби 29 хол ва Абдунаим Раҳимов бо 28 имтиёз мақоми шашумро аз они худ кард. тамошобинони азиз, расидем ба шарти ниҳоии барнома. шарти навбатӣ яке аз машқҳои ҷисмонӣ мебошад ки ба таври якҷоягӣ иҷро карда мешавад.
ва инак дӯстони азиз бо штаки довар шарти ниҳои барнома оғоз гардид. акнун мебинем ки дар ин шарт варзишгарон чӣ гуна ҳунару истеъдоди худро нишон медиҳанд. ва албатта дӯстони азиз яке аз амалҳое мебошад ки онҳоро зарур аст ки бояд дасту пойҳои худ рост бошад. ин яке аз қоидаҳои шарт аст ва дар баробари ин онҳоро зарур аст ки бояд озод нафас бикашанд. дӯстони азиз иҷрои ин амал албатта барои мустаҳкам гардондани мушакҳои миён, барои мустаҳкам гардондани мушакҳои пой бисёр таъсири мусбат мерасонад, бисёр фоидаовар аст. ва албатта бубинед ки имрӯз дар барномаи матин хеле хуб дурахш шуда истоданд ин иштирокчиён. муҳаммадиевро зарур аст ки бояд пойҳои худро баланд бардорад ана ҳамин гуна. ва дар ин ҷо ҳайати ҳакамон ишора мекунад ки бояд қоидаи шартро онҳо дуруст иҷро намоянд. зуд ба онҳо ишора карда истодааст. ва акнун бубинед ки ҳоло қувваҳо баробар аст. ҳама як хел амали мазкурро иҷро мекунанд. асар мегӯем, офарин мегӯем ба ҳунару истеъдоди ин варзишгарон. ва билохира дар ин ҷо иштирокчии таҳти рақами 4 муҳаммад аҳмадов аз идомаи бозӣ даст кашид. яъне ӯ хаста гардид, дигар қуввау нерӯи ӯ намонд ки то охир мубориза барад. акнун рақобатро 5 нафари дигар идома медиҳад. ва билохира муҳаммад назриев ҳам аз идомаи бозӣ даст кашид. он қадар қуввау нерӯе ки дошт тавонист ки истифода бурда дар ин шарт қувваашро бисанҷад. акнун 4 варзишгари дигар мондааст. муҳаммад муҳаммадиевро мебинем ки дар ин ҷо довар ишора мекунад ки қоидаи шартро дуруст иҷро намояд. ва дӯстони азиз дар ин ҷо мебинем ки бисёр ба хатогиҳои зиёд роҳ дода истоданд. зуд ҳайати ҳакамон ба онҳо огоҳӣ медиҳад, ишора мекунад ки бояд қоидаи шартро дуруст иҷро намоянд. каме дигар мондааст. ва иштирокчии таҳти рақами 3 абдунаим раҳимов ҳам дигар натавонист ки мубориза барад то охир. 3 нафар варзишгари дигар мондааст. акнун мебинем ки аз миёни 3 нафар боз ки аз идомаи бозӣ даст мекашад. фарҳоди давлаталиро зарур аст ки бояд пойҳои худро рост нигоҳ дорад. муҳаммад муҳаммадиев пурра ба хатогӣ роҳ дода истодааст. ӯро зарур аст ки ва мебинем ки муҳаммад муҳаммадиев бисёр ба хатогиҳои зиёд роҳ дода истодааст. дигар имкон надорад. бениҳоят хаста гардидааст. дар чеҳраи ӯ хастагии зиёдро мо мебинем. ва билохира муҳаммад муҳаммадиев дигар натавонист охир рақобат намояд. акнун 2 нафар дигар рақобатро идома дода истоданд. иштирокчии таҳти рақами 2 ва иштирокчии таҳти рақами 5 амруллои амриддин ва фарҳоди давлаталӣ рақобати ҷиддиро ба миён монданд. акнун мебинем ки аз миёни ҳардуи онҳо ки хубтару беҳтар рақобат мекунад. бубинед ки бисёр рақобат ҷиддӣ рафта истодааст. дӯстони азиз дар ин ҷо зуд ҳайати ҳакамон ишора мекунад ки бояд қоидаи шартро онҳо дуруст иҷро намоянд. ва мебинем ки яке ба дигаре ба чеҳраи якдигар онҳо нигоҳ мекунанд ки кадоме аз онҳо аз идомаи бозӣ даст мекашанд. бисёр дар ин ҷо лаҳзаи ҳассос ба назар мерасад. бубинед дар чеҳраи фарҳоди давлаталӣ мо бисёр хастагии зиёдро эҳсос мекунем, вале боз озодона нафас мекашанд. амруллои амриддин бошад яке аз иштирокчиёни моҳир ки дар чемпионати ҷаҳон дар аморати муттаҳидаи араб баромад кардааст. сазовори ҷои намоён гардааст. ва мебинем ки дар ин ҷо оё метавонад ки дар ин рақобат ғолибияти софро ба даст биёрад. як бисёр лаҳзаи эҳсоснок ба назар мерасад. дӯстони азиз фарҳодро зарур аст ки дастони худро бояд дар пушти сар гузоранд. амрулло ҳам низ бисёр хатогиҳо ба назар мерасад, вале ин хатогиҳоро онҳо зуд ислоҳ мекунанд. амруллоро зарур аст ки ва билохира дар ин ҷо амрулло аз идомаи бозӣ даст кашида. ҳасан мегӯем ба фарҳоди давлаталӣ. тамошобинони азиз, чӣ тавре ки шоҳиди рақобати варзишгарон гардидем.
فکر میکنم این شرط هم برای شما و هم برای اشتراکچیان خیلی جالب و شوق‌آور بود. بالاخره از میان 6 نفر ورزشگران فرهاد دولتعلی غالبیت را به دست آورد. احسن میگویید. дар шарти ҳалкунанда ҳам фарҳоди давлаталӣ пешсафиро аз даст надод. амруллои амриддин бо 44 хол дар хатти дуюми ҷадвал қарор гирифт. муҳаммад муҳаммадиев бо 1 имтиёз камтар ба сегонаи беҳтаринҳо шомил шуд. муҳаммад аҳмадов дорои 36 имтиёз аст. муҳаммад назриев ва абдунаим раҳимов бо имтиёзҳои якранг 35-тои мақомҳои минбадаро ишғол намуданд. тамошобинони азиз, пас аз иҷрои шартҳои барномаи матин ғолиб ва ҷоизадорон муайян гардиданд. зинаи сеюми барномаи матинро муҳаммад муҳаммадиев касб намуд. аҳсан мегӯем. ва барои иштирок намудан дар барномаи имрӯза аз ҷониби намояндаи толори варзиши 55 ҷим комбат ба муҳаммад муҳаммадиев медалу ифтихорума супорида мешавад. аҳсан мегӯем. ман имрӯз дар барномаи матин ҳастам. саволи ҷои сеюм шудам. ман аз ҷои гирифтани рӯ афтода нестам. мақоми дуюм бошад ба амруллои амриддин супорида мешавад. аҳсан мегӯем. имрӯз ман дар толори 55 ҷим комбат яке аз толорҳои беҳтарини ҷумҳурии тоҷикистон ки мебошад дар инҷо ман дар барномаи матин сазовори ҷои дуюм гашта ва ман мехоҳам ки дар оянда дар ҳамин толор ки 55 ҷим комбат машқу тамрин намуда ва қувватҳои физикии худро беҳтару хубтар намудам. тибқи натиҷагирии ҳайати ҳакамон қаҳрамони барномаи имрӯзаи матин фарҳоди давлаталӣ гардид. офарин мегӯем ба фарҳоди давлаталӣ ки яке аз беҳтарин варзишгарони барномаи имрӯзаи матин эътироф гардид ва тавонист ки бо касб кардани имтиёзҳои зиёд унвони қаҳрамониро ба даст биёрад. бори дигар муборак бошад ин пирӯзӣ. ман имрӯз дар барномаи матин иштирок кардам ва меҳнат кардам, сазовори ҷои аввал шудам. ман 100% бовар доштам ки ҷои аввалро ишғол мекунам. дар оянда кӯшиш мекунам ҳамеша дар сатҳи пеш бошам. ҷиҳати иштироки фаъолона дар барномаи матин ба дигар иштирокчиён ифтихорномаҳо супорида мешавад. ифтихорнома ба муҳаммад назриев мукофотонида мешавад. ифтихорума дигар бошад ба абдунаим раҳимов супорида мешавад. ва ифтихорумаи ниҳоӣ бошад ба муҳаммад аҳмадов мукофотонида мешавад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи матин ки аз толори варзиши 55 ҷим комбат бо дастпарварони ин толори мазкур манзури шумо гардид. бовари комил дорем ки барномаи имрӯзаи матин ба шумо низ писанд омад. хайр, то барномаи оянда.
тоҷикистон ба пеш